ҳунармандони театри русӣ драмавии Маяковский дар ин рӯзҳо бо намоишномаи мазҳакавӣ ва идонаи худ хонума рӯи саҳна мерақсанду суруд мехонанд, вале худ дар пушти саҳна ашк мерезанд. оғози моҳи март онҳо расман огоҳ шуданд, ки то 2 моҳи дигар театр тахриб мешавад ва бояд кӯч банданд. мутаассифона ин рӯз билохира фаро мерасад. он рӯз мо мехостем беруни биноро таъмир кунем, гул шинонем. намояндагони ҳукумат омада гуфтанд ин кори беҳуда аст ва бино тахриб мешавад. мо нақшаҳо ва намоишномаҳои зиёд доштем, аммо ҳоло дар як ҳолати номуайянӣ қарор дорем. намедонем куҷо равем. мо бехона мемонем. мефаҳмед, ман дар ин бино аз 4 солагӣ бузург шудам. барои ман ин мисли хонаам ҳаст. беш аз 90 корманди тоҷику рус ва гурдитаборро муҳаббат ба кор ва саҳнаи театри Маяковский то имрӯз дар Душанбе нигаҳ медошт. расо 15 сол мешуд ки ман рӯи ин саҳна ҳастам ва ман фикр намекунам ки касеро агар аз хонааш пеш карда бошанд хеле ором қабул карда бошанд ва чӣ хел ки ман гуфтам инҷо хонаи ман аст ва вақте ки маро аз хона меронанду ва ҳеҷ бовариам намеояд ки баъд аз шояд намедонам чанд муддате ин бино, ин саҳна, ин курсиҳое ки ҳаст, ин чароғҳое ки дар инҷо ҳастанд дигар яъне вуҷуд надошта бошанд. театри Маяковский соли 1937 дар бинои имрӯза ба фаъолият шурӯъ кардааст. ин бино қаблан хонаи колхозчиён будааст ва маҳз дар ҳамин бино соли 1929 аввалин бор Тоҷикистон ҷумҳурии алоҳидаи Иттиҳоди Шӯравӣ эълон шудааст. ин ҳам як бойгонии хурдака ки мо бо аксҳои ҳунармандони маъруфу собиқи театр аст ба мисли Евгений Шварц ки беҳтарин корҳои худро ҳамин ҷо офаридааст, аз ҷумла Дракон. аксҳое ки дар ин деворҳо мебинед барои қариб ҳар сокини Тоҷикистон ошноянд. мо намедонем барои чӣ бинои мо ба феҳристи биноҳои таърихӣ ворид нашуд. фикр мекунам нафаре ки ин тасмимро гирифт дар бораи таърихи ин театр ва театри лоҳутӣ маълумоти кофӣ надорад. ҳунармандони театри Маяковский дар ҳоле аз тахриби бинои театр огоҳнома гирифтанд ки қаблан гурӯҳе аз фарҳангиён ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ бо ирсоли номае ба раис ҷумҳур хоста буданд то аз тахриби биноҳои таърихӣ дар маркази Душанбе ҷилавгирӣ шавад. дар мавриди сарнавишти театри Маяковский масъулини вазорати фарҳанг ҳоло тасмиме нагирифтаанд. кормандони театр мегӯянд сару садое аст ки онҳоро дар як кинотеатри шаҳр ҷой хоҳанд дод. хабари тахриб шудани театр тамошобинони онро ҳам нигарон кардааст. театр ин дастоварди миллии Тоҷикистон аст. дар ин бино шоми шоирону нишастҳои таърихӣ баргузор мешавад. ман зиёд ба ин бино меоям ва намоишномаҳо тамошо мекунам. беҳтар мебуд на тахриб балки таъмиру аз навсозӣ мекарданд ин биноро. ин гуна биноҳоро набояд аз маркази шаҳр дур баранд. раҳбарияти театр ҳоло аз он нигарон аст ки баъди тахриби бино ҳайати ягона театри русии шаҳр парешон мешавад ва охирин ҳунармандони рӯстабору рӯззабон ҳам аз Тоҷикистон мераванд.